дар восе нафаре ки ба мақоми мудири маориф таъин шуд танҳо ним соат тавонист дар ин курсӣ такя занад. бо як тасмими раиси ноҳия тасмим билофосила бекор шуд ва мудири барканоршуда ба бемористон афтод. раиси ноҳияи восеи вилояти хатон мудири шӯъбаи маорифи ин ноҳияро пас аз ним соати таъин шуданаш дар ин мақом аз ҷониби вазири маориф ва илми тоҷикистон сабукдӯш кардааст. ин гуна ҳодиса дар гузашта назир надоштааст ва зоҳиран натиҷаи як сӯитафоҳум дар миёни ду сохтори ҳукуматӣ шудааст. рустам солеев, нафаре ки дар ҳафтаи гузашта аз ҷониби вазири маориф ва илми тоҷикистон бо вазифаи мудири маорифи ноҳияи восе таъин шуда буд, рӯзи 24 октябр дар суҳбати телефонӣ аз бемористони қалби шаҳри Кӯлоб ба радиои Озодӣ гуфт бо диагнози фишори баландии хун ва тапиши дил дар бистари беморӣ қарор дорад. вай гуфт ки 30 сол собиқаи кор дар соҳаи маорифро дорад ва то таъин шуданаш ба вазифаи мудири маориф дар вазифаи муовини мудири шӯъбаи маориф кор кардааст. рустам солеев гуфт раиси ноҳия ӯро ба унвони мудири маориф эътироф накард ва ҳамон замон аз мақомаш сабукдӯш намуд. вай гуфт дар пайи даъвое ки баъди ин миёни ӯ раиси ноҳия бархост, ӯро ба бистари бемористон бурд. рустам солеев мегӯяд тасмим дорад баъди мураххас шудан аз бемористон дигар кор накунад, аммо раиси ноҳияи восе аз шаҳри ин қазия худдорӣ мекунад. мусо ғафурзода раиси ноҳияи восе дар суҳбати кӯтоҳи худ ба радиои Озодӣ рӯзи 24 октябр гуфт ягон воқеа дар восе рух надодааст ва ҷузъиёти барканории мудири маорифро низ шаҳр надод. аммо як намояндаи мудири маориф ба радиои Озодӣ гуфт ки фармони рустам солеевро раис бекор кард ва ба ҷои ӯ нафари дигарро аллакай ба курсии мудири маориф таъин кардааст. нафари тоза таъиншуда ба гуфтаи ин намоянда кадри интихоб кардаи раиси ноҳия аст ва пеш аз ин раиси як ҷамоат буд. дар ҳамин ҳол масъулин дар вазорати маорифи тоҷикистон дар душанбе мегӯянд воқеан ҳам тасмими таъини мудири маориф дигар ба дӯши вазорат нест. эҳсон хушвақтов, сухангӯи вазорати маориф ба радиои Озодӣ гуфт ки раиси ноҳия салоҳияти таъини мудири маорифро дорад, вале муқаррарот ин аст ки раиси ноҳия номзадро муайян карда шахсияти ӯро дар вазорат мувофиқа ва баъдан таъин мекунад. дар ноҳияи восе ва минтақаи Кӯлоб даҳҳо мактабу ҳунаристон ва донишгоҳ амал мекунад. мақомот мегӯяд ки 90% мактаби минтақаи Кӯлоб бо омӯзгорони касбӣ таъмин ҳастанд. ин мушкил барои манотиқи дигари кишвар ҳам хос аст. мушкилоти мисли камбудии педагогҳои касбӣ, дастрасии атфоли деҳоти дурдаст ба мактаб то синфи охири мактаб хатм накардани таҳсил аз ҷониби духтарон, сифати начандон баланди дониши атфол аз мушкилоти умдаи соҳаи маориф дар манотиқи Тоҷикистон унвон мешавад. аз ин назар вазъ дар шаҳрҳо аз деҳот тафовут дорад ва вазифаҳои идораҳои маориф аст ки саривақт ба мушкилоти мактабҳои минтақа расидагӣ кунанд.